дуруд ҳамватанон, ду сухан гуфтанӣ ҳастам ки дар бораи видеоҳое ки дар интернет ва дар фейсбук ва дигар ҷо мебарояд, одамо худашон паҳн мекунанд ҳамин видеои номаъқул. Чӣ хел номаъқул? ҳозир мефаҳмонам. интернет пур шуд ки видеоҳое ки блогерон мебароранд, видеоҳое ки унҷа калон навиштагӣ ки ана бинед зан ба шавҳар гӯё зиён кардааст. Ина зиён кардааст, зиён биёед тамошо, ина зиён. ин видео мебароранд ки ҳар хел видео мебароранд ки одамо тамошо кунанд, чӣ тавр гӯё ки арӯсака доштан барои зиён кардан. ин наҳор дар интернет мебарояд, ин наҳор дар фейсбук мебарояд, ин наҳор дар ютуб мебарояд. ман як чиз гуфтанӣ будам ки мардуми тоҷик худашро обрӯша паст мезанад. гӯем худи худамо обрӯи худамоя пеши дигар мардумба паст мезанем. барои чӣ? ҳамин наҳоре ки шумо мебароед, чӣ тавр зиён кардааст, ана ба шавҳар изминат кардааст, шавҳараш дар Русия, занаш дар Тоҷикистон бошад, ба кори бад машғул, ана марҳамат бинед гуфта ҳар хел видео мебароред. ба ғайр аз ҳамин видео ки шумо мебинед, моҳо мебинем дар хориҷа, дигар миллатоям мебинад. Дар як хел ҳолат тарҷумаам дар кор нест ки фаҳмидан чӣ уҷаба дохила дорад, чӣ шуда истодааст. ин кори шахсӣ, ман ҳисоб мекунам ки ин кори шахсӣ мобайну зану шавҳар, чӣ мобайни ваё гап гузаштагӣ аст. дар ҳар ҳолат метавонад ҳама хел шудан ки мисол гӯем шавҳар мебиёд, мефаҳмад ки занаш дигар марка дигаш мисол ҷудо мешавад ба ӯ. ин кори шахси онҳо ҳаст. кори шахси ин зан ва кори шахси ин мард аст. ҳеҷ кас ҳақ надорад ҳамин хел видеои шахсиро дар интернет барораду ҳамин масъалая ҳама каса гап зананд, суҳбат кунанд, айб кунанд, гап зананд. ин кори шахсӣ ҳамин оила ҳаст. бо видеои дигар мебарояд ки ина муллое қапидан, мулло ина зиён кард ва видео дар интернет мепартоянд ки чӣ хели мулло акти ҷинсиро мебароранд дар интернет. тамоми мардум тамошо мекунад ин акти ҷинсиро. чӣ тавр вай мулло будааст, самун зана кати акти ҷинсӣ кард, ҳамашро тамошо мекунем аз сараш то охираша. ё ки ба мулло ба дигар бачаи ёш, писарбача кати акти ҷинсӣ дошт. ҳамуна дар интернет мебароянд. шумо ақл доред ки ҳамин хел чизо дар интернет мепартоед? дар фейсбук, дар ютуб, дар дигар ҷоҳо ақл ҳастми? ақли расо доредони ин кора партофтан интернет ба. бояз бори дигар мегӯям, ин видео ҳама тамоми дунё мебинад. ба ғайр аз тоҷико дигар миллатҳоям мебинад. шумо худатон миллати худатона пазор мекунедон ин хел коро кати, ин хел чизо кати. ман шахсан ҳаминҷо дар Америка як занаки қирғиз ба ман гуфт ки занакҳои тоҷик номус надорад, занакҳои тоҷик гӯем мегаштаги занак. ман гуфтам чӯба ту ман ба ин хел гап мезанӣ? чӣ ту ба ягон повод буд ман ба ин хел гап мезанӣ? мо додем интернет ба дидем, фейсбук ба дидем, занакҳои шумо чӣ кор карда гаштен унҷа ба дидем. моҳон фикр кунед чӣ мебароред ба интернет. агар ҳарча гуфтан мумкин нест, танқид кардан мумкин нест, давлата ягон чӣ кардан мумкин нест, бояд ҳамин видеоям давлат ба назар гирад ки ҳар чӣ гуна ҳама хел чизое ки намешудагӣ интернет мебароянд ва тамоми мардума обрӯша шарманда мекунанд. агар танзим дарорӣ бошад ҳаминам бар назар гиред. илтимос чизое ки сухан гап задан барои давлатгузорӣ дар ҳуқуқҳои миллат, ин бояд ҳаққи ҳар кас бошад. ин дар конститутсияи Тоҷикистон навиштагӣ аст ки одам ҳақ дорад фикри худро кушода пурра сухан гӯяд, гап занад, сухан кунад.
ин чизе ки дар конститутсия навиштагӣ аст. агар ин чиз ин гап дар конститутсия бошад лекин риоя надорад, риоя карда намешавад, вай чиз ин гапе ки дар конститутсия навиштагӣ ин нархаш 1 тин бояд. 0 тин, 0 тин, 1 тинам не, 0 тин. агар одам гап задан наметавонад фикри худша рӯи рост. мисол дар Америка марҳамат, агар дар кӯча мебурӣ 1 соат дод мезанӣ, Байден ахмоқ, Байден ахмоқ, туя ҳеч на арест мекунад, на тюрма намекунад, на девона хонам намешинонад. плакат мана мегирӣ, мебурӣ плакат ба дар кӯча, масалан дар Манхэттен менависӣ фикри худро, меисти одиночный пикет. одиночный пикет ҳеҷки шумо на арест мекунад, на қава мекунад. шумо фикри шахсии худро кишода пурра кишода фикри худатона гуфтед, нишон додед чӣ шумо фикр доред нисбат политика бошад, нисбат дигар чизҳои сиёсӣ бошад, нисбат гӯям образование бошад, мисол маълумот, нисбат дигар ситуатсияҳое ки ва примерҳое ки мисол намунаҳое ки шумо мисол бар назар доред ё мехоҳед суҳбат кардан. проблемаҳои бисёр проблема дорад дар ҷомеа ва ҳар проблемаи ҷомеа бояд суҳбат карда бошад, кушода, натарсида, барое ки ҳар гӯем ҷомеаи солим проблемая бояд гап занад, набояд ранги гӯем страус сараша даруни хок мезанаду кунаш дар осмон фикр мекунад ки ҳеҷки намебинад ҳамун кунша, барое ки калаш осмон ба замин ба хондагӣ. проблема дар ин ҳолат ҳал намешавад. проблема бояд пурра кушода гап задан дар проблема. дар ҳамин ҳолат ба хулоса ҳамин одам мебарояд, хулоса мебароянд ба як хулоса, баъд ҳамин проблема вай мекунанд, проблема решение меёбанд. чӣ бояд кард ки ҳамин проблема нобуд шавад, ки ҳамин проблема аз байн барояд, нобуд шавад, нест шавад. яъне масъалаи ҳал кардан. ташаккури зиёд барои диққати шумо.